Я мардакҳои буз балаи баъзе ба чӣ кор машғуланд? Чор тарафшон девор камера гирон карда принзени хелияй, принзену хелияй. Шаҳр намедоре? Ӯ мардак иқа хизмат кард, ай 91-92 сол хитон медоне бо хубтар чӣ хеле буд. Иқа хизмат кард, давдав кард, пастӣ баландия гузаронд. Имрӯз ака оромияй, зебогияй, тинҷияй, сулҳай роҳат карда саю меҳнатоша шумо боша шишта ва як ганда кадесӣ. Коре шумо мекуне ба фикри ман туғри неста. Ман айнуме ҳама гав намезанам, шахсан намехудам. Кори хубам неста. Оқибати ин ҷанги шаҳрвандиро овардан аста. Барои чӣ? Мардума фикраш ҳар хел мешавад. Принзен хеле, принзен хеле будай, принзен хеле будай. Ва кори мардаки ҳам неста. Ҳамин коре ки шумо мекуне, камера гирон карда ҳар гап мегӯӣ. Коре ягон зана куна, мегӯм ки хай ака бева, ака бекор мундай, мумкин шу надорад. Ай бекориш ҳамин кора кардесай. Ё пул кор кардесай ба интернет. Наху мардак шида бо чӣ мега? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хай хоб, саломи исломӣ, неки корат исломияй. Да ислом туғри меоя. Чӣ кор кардестӣ? Як каса ғайбат кардестӣ. Як каса ганда кардестӣ. Мусалмон бояд айби бародари мусалмонша паноҳ кунад. Медунӣ? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату мегӯй. Бояд айба паноҳ кунад. Айби мусулмони бародарта айбша ки паноҳ кунӣ, Аллоҳ рӯзи қиёмат айби тира паноҳ мекунад. Шумо рӯшод кардасте. Рӯшод. Ана баъд меге ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Садқаи ами саломтон кунам. Коре шумо мекунед, ин ғайбати мардакияй. мақсадтон чие ман намедунам. Не ки ман худам мегӯм ки кори шумо миллата дӯст доштан, дил да миллат сӯхтан, фикри ватан чиза намедрояд. Ин ободӣ, тинҷӣ, оромия нест кардан медрояд. Шумоҳо агар миллаттуна дӯст бидоре, ватантуна дӯст бидоре, дӯст медоште, агар дӯст бидорен, бояд дастгирӣ мекардед. Дастгирӣ ин несте ки видеоро гирон карда як каса ганда кунӣ. Ин ҳоли муҳоҷирои Россияро диди чӣ хелияй. Фаҳмидасте? ба шумо ҳамун наворҳо рафтаастай. Ина ман худам муҳоҷирам. мо мардҳо майли дар кӯча мондем, бекор мондаем, бепул. Не ки иҷада занҳо ҳастай. Занҳо дар кӯча мондагиянд. Занҳо бепул мондагиянд. Чанд занҳо ба ман муроҷиат карданд. Ака ёрдамте, вай талбанда нест. Не ки шароит маҷбурш кард. Агар миллатта дӯст медоштӣ, бародарта дӯст медоштӣ, инҷа меомадӣ, дар бари мо меистодӣ, дастгирӣ мекардӣ. Не ин ки камераро гирён карда, синимат карда ҳар хел гапҳоро гуфта. Мардуми тоҷик ҳозир ин вабо омада, Аллоҳ ин ваборо нест кунад, дағаму ғуссаи аминай. ин шишта барои ӯ мардума навор тиёр карда ки ана принзен бирафт, принзен нест, ана самолёт омад, ана ин омад, ана вай омад. Атия видео бикӣ бугӯ бародаро аҳли ислом, иншоалло ин мегзара, сабр кунед, ҳамаш хуб мешавад. дар дарди ваё намак партофтестай. бояд ака ҷанги сулҳу бародарӣ бо сар шавад. Як душмани миллат, душмани ватан ин чиза бина мешина дар ҳаминҷош фақат видео тақсим мекунад. Видеои худтуна тақсим мекунад. ба чӣ мешавад? Ҷанг, ҷанҷол, нофаҳмӣ. Ина оқибати кори шумо.